дар Туркманистон коронавирус барои полис ба даромади иловагӣ табдил ёфт. Ҳамин тавр бо мақсади халосӣ ёфтан аз карантин дар фурудгоҳи Туркманобод, ки бо қарори мақомот тамоми парвозҳои хориҷӣ ба он ҷо дохил карда мешавад, тарофае пайдо шудааст, ки ба ҷои карантин агар шахс аз сабаби ҳарорати баланд ба он ҷо дохил шуда бошад, ба манзили худ бармегардад. Тибқи иттилои расонаи Хроника Туркменистана, барои озод шудан аз карантин ба полис ва ё корманди тиббӣ ба миқдори $100–150 бояд пардохт намоед. Мусофирони хатсайрҳои ҳавопаймоӣ дар муддати тӯлонӣ 4-6 соат бо назардошти андозагирии ҳарорат тафтиш карда мешаванд. Интихобан бо ихтиёри табибон ҳатто одамеро бо ҳарорати мӯътадил аз фурудгоҳ берун намекунанд. ба ӯ гуфта мешавад, ки ӯро ҷудо кардан лозим аст, зеро дар хатсайри ӯ шахси дорои ҳарорати баланд муайян шудааст. Ҷудошавӣ дар он аст, ки одамонро ба утоқи алоҳидаӣ дохил мекунанд, ки дар байни шахсони эҳтимоли коронавирус дошта, кормандони полис бемалол гашту гузор мекунанд. Корманди полис дар байни қаторҳо қадам зада ба як кунҷ истода интизор мешавад, ки мусофирон ба ӯ наздик шаванд ва ба савдокунӣ шурӯъ кунанд. агар мусофири боздоштшуда маблағи кифояткунанда дошта бошад, пас онҳо ӯро дар тӯли 20 дақиқа озод хоҳанд кард. иттилоъ медиҳад расона.